Салом алейкум ба тамоми мардуми Тоҷикистон, ҳама каса созен. Хоб, имрӯз видео дар бораи подача на гражданство уже меравад. Хеле ки видеои гузашта мо дар РВП гап зада будем, подача на РВП ва ваъда кардем ки видеои ояндамон подача на гражданство меравад. Ва ҳама ҳами по программе переселения ай бачаҳо камтарак нофаҳмо шидагӣ ба фикрам шумо мара як хелтон нодуруст фаҳмидагин. Госпрограмма худаш чияй? Оиди ҳами госпрограмма ма отдельно бо як видео мекунам. Лек мо ваъда карда будем ки видеои оянда подача на гражданство мешава. Оид ба программа переселения ҳам хест. Барои ки бисёр одамо иҷода госпрограмма аллакай доранд, РВП да споридагиян ва увода инаи видео осон мешава. Уже гражданство да чӣ хел подават кунанд. Ва мо ҳаракат мекунем ки навстречу равем ҳамхали одамода чизе дорем, ода бугем, дар дрини худмо нақапем, ё ки сумкати нафрӯшемша. И уже беинсофӣ мешава. Чизе ки дорем ҳамура ба воситаи каналмон мардум да мерасонем, то ки бинанд ва фаҳманд. ҳамхел аст. хоб, ана ки биёин ба ҳазур мешинемо видеора тамошо мекунем. хоб, якум чӣ хеле ки баъди гирифтани РВП мо айпаи прописка шидем. ана ки шумо фарз кунем ки РВПтон биромад, рафтен РВПтона задан штамп дар қафои паспорт ва шумо да муҳлат метиҳанд як ҳафта. ҳаракат кунем дар ҳами дрин як ҳафта успед кунем пропискатона кардан. агар успед накардем штрафай 1000 то намедонам 5000 ҳамхел. хоб, пропискара қатъи регистратсия хато накунем. як додар дар ҳами самара хато хӯрд, чанд ҳазорша кандан, фреб кардан. регистратсияи 3 моҳае ку вай хиёл кард ки баъди РВП ҳам хали 3 моҳа регистратсия мекунем. неки фреб хӯрд. барои ҳамин эҳтиёт шавем. хоб, прописка нимсола мешава. баъди гирифтани РВП дар қафои паспортон паспортни столда штамп мезананд. ва ира шумо фарз кардем хона снимат мекунем, қатъи соҳиби хона маслиҳат кунем, по договору можно прописка кардан. шуморо ба ҳазор прописат мекунонанд. нархша шумо хутон қатъи соҳиби хона маслиҳат кунем. 5000 6000. ҳами 6000 зиёд накунем. ҳами 6000 стандарт неш. усш ай 6 поён кунен вай на ваше усмотрение. чӣ хеле ки соҳиби хонара дилша ёвен. бепул мекунатона кори хутон. 3000 4000 максимум 6000. ай 6 зиёд накунем. ҳаҷа нигоҳ кунем там ҳастан одамое ки ставка мемонанд. ҳамин пропискара аниқ кардан дар корай. пропискара ки кардем дальше мегзарем. дуюм этапмон мерем сразу бо ҳаму хел паспортмона перевод заверит мекунем бо ҳаму хел 750 рубл. баъд ФМС медроем. ФМС медроем бо ҳаму хел заявление на подача уже гражданство да мегирем. 2 экземпляр 200 рубл. хоб, сурат 3,5 ба 4,5 4 дона. ана ки госпрограмматона лицевойша ҷои активатсия кардагиша ксерокопия мекунем ва дар варақи пуштангиш мигратсиони листоктона ксерокопия мекунем як варақ шуд уже. баъд паспортона лицевойша ҷои РВПша ва ҷои штампи задагии пропискашам як ксерокопия мекунем, як ҷуда мемонем. хоб, дальше госпошлина уже мешавад. госпошлинара 3600 меспорен, якчанд копия карда мемонен хутонда дальнейши и госпошлинора сумоша баъди гирифтани паспорт возврат мо мегирем ҳамаша. оиди иё, оиди там компенсатсия, подъёмный, дорожный, там пособия барои кӯдако, ҳама ира отдельно бо видео мекунем. оянда да худо хоҳад. шумо аввал инаи гражданствора бинама каса ҷобаҷо кунем. баъд дальнейши бо қабул кардани присяга мешава. паспорт чӣ хел мегиранд, баъди паспорт чӣ кардан дар кора, СНИЛС, ИНН, страховой полис ва ғайра. госуслуги регистратсия кардан дар кора.
МФЦ рафтан дар Корея. Ҳамаи ҳамира хеле раҳи культурни, раҳи роста иншоалло нишон метиҳем ба хости Аллоҳ ҳамаш. А шумо дастгирӣ. Подписаться. Всё. Хуб, 6 этапша ма гап задам, 6 пунктай. Анака бибин сумарна ҳисоб мекунем. Ҳамаи ҳами чанд сум шуд? Ҳамаи ҳами ба монанди ҳамун РВП-ай, лек подача гражданствада медкомиссия шумо дига намеспорен. Як бор спориден ку тамом. Хуб, госпошлинаш фақат 3600 ва я баробар зиёдтар. Лек фаромӯш накунед, ҳамаира қафо бо мегирем мо. Ҳар яктаи шумо возврат мегирен ҳамаша. Барои мо аввал да камтарак расходам шава, то гирифтани паспорта я бало карда захиротона бирасонен, баъд иншоаллоҳ ҳамаш возврат мешавад. Хуб, госпошлина 3600, там копия, прописка, миграционный учет, там госпрограмма, ҳама мирама 100 рубл ҳисоб кардам. Сурат, заявление, перевод заверить 200, 400, перевод заверить 750. Общая ами подача на гражданство 4850 ма ҳисоб кардам, не считая прописки. Пропискара гуфтестам, кози ман мисол 6000 ҳисоб кунам, як кас метона 4000 да прописка куна, ёки метона 10000 да, ёки метона 8000 да. Баъд мисол мегӯям ки ака тина 6000 гуфтӣ, мо рафтем 7000 да кардем. Чӣ хеле ки наврӯз дар комментарияи РВП-мон як кас навистае ки РВП-ра тоқа ба квота мегирӣ. Тоба кардам худо. Программа переселения аст ёхи. Барои ҳамо одаме ки намедона, намефаҳма, илтимос нанависен. И этапа мо худмон гузаштем, ҳамаша запис кардагем, дар компютер мо сохранёни источникош, исходникош астай. Мепартоимтон нехе, чтоб шумо ҳам бинена, раҳтон осон шава, кортон осон шава. Хуб, сумарна ба фикрам фаҳмиден чанд сум мешава. Анамина шуд пропискаш камтар ба фикри ма ки як хелода мушкил мешава. Мисол соҳиби хона метавона пропискатон накуна, шумо баъд кофтиковда медурен. Лек як бало кунен, ҳамун хонае ки снимат мекунен ку анамуҷада по место жительство шуморо прописка кунанд. Ганда бо плюс мешаватона. Барое ки бисёр воқеъо шудагиян, оила да як хона зиндагӣ мекуна, пропискаш да ким ҷои дигае. Лек ӯ моментам агар шумо участковӣ кати там равен шинос шавен қатиш муомила кунен, якдигар фаҳмӣ кунен, участковӣ метавона бига ки ҳами оила да ҳами хона зиндагӣ мекуна, ҳамаш 100% туғрия. Лек шумо по место жительству бо агар прописка кунен, плюс мешавад, преимуществои калонае. Барое ки баъза данех кати мебинан ҳамхели оила по ҳамхели адресу зиндагӣ кардистай, ҳамаш 100%. хуб, ва фикрам ки ҳамаша гап задам. Ягон ҷои нофаҳмиш нест. Чизе нофаҳмо боша, комментарияда бинависен, ҷавоб метиҳем. Ва ҷавлон.про страничка инстаграмам. Ами як шабонарӯзда қариб чанд кас ҷои подписатсия кардан, навистестиян, занг задестиян. Хеле шодам, то ки менависен мада, бовар мекунен, ман ҷавоб метиҳем ба чин имкон. Якчанд бародар кати аллакай суҳбат кардем, Питердан, Тверской областдан, так боги ҷо буд, Оренбургдан буд, чанд бародар дига занг задан, ай Питер бисёр занг задестиян. Леки бисёриё оиди госпрограмма савол доранд. Барои ме гуфтестам, насиб карда боша оиди госпрограмма чӣ хел бояд гиранд, кадом категорияи одамо метавонанд гиранд ва дар гиҷо бояд гиранд. Хай мо шахсан дар Тоҷикистон гирифтем, лек дар Россияам мешава гирифтан. Лек ҳар яке шумо боз дар кадом регионе набошен, як бор ҳамун ФМС-тон равен, отдели госпрограммашда савол тиҳен, бигӯен ман мехоҳам участники госпрограмма шавам, чӣ дар Корея мада? Баъд ҳамаша культурна мефаҳмонатона. Тамом. Ягон ҷои қииндиш нест. Ҳами рафта фақат пурсидан дар Корея. Вақте ки шумо пурсиден, культурна пурсиден, шумо да чотка ясна ҷавоб метиҳанд. Хуб.
ба ҳамин дар паноҳи Аллоҳ бошен, сиҳат сарбаланд бошен. Видеоам дуру дароз ба фикрам шуду, лек чизе ки хостем амура гуфтем. Видеои навбатимон қабул кардани присяга ва подача на паспорт мешавад. Насиб. Ва отдельно буд хеле гуфтем госпрограммара, аму зелёна книжкара видео мекунем. Ва дальнейший уже этап кати там пособиё, там не госпошлинора чихе возврат кардан дар кораи сумоша, ҳамаи и отдельно мешавад. Имрӯза да тамом дар паноҳи Аллоҳ бошен, сиҳат сарбаланд бошен. То выпускҳои нав ба нава дар канали Ҷавлон. Ҳама да бурдборӣ.